дар Мюнхен дар майдони Allianz Arena бозии ҷавобии якашфиналаи Лигаи Чемпионҳо байни Бавария ва Ливерпул мегузарад. Бозӣ соати 23:00 ба вақти Москва сар мешавад. Ҳамада салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Фут бародарон. имрӯз дар барнома мо гап мезанем дар бораи бозии ҷавобии якашфиналаи Лигаи Чемпионҳо байни Бавария ва Ливерпул. хотиррасон мекунем ки спонсори канал 1xbet агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод ташфуд нависен 5000 рубл бонустон метиҳанд. барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузарен ва дар шотон пул партоен. баъд ин автоматически бонус дар шотон мегузаранд. ссилкаш дар описания. Бавария дар бозиҳои охиронаш худашро хуб нишон дод. баъди бозии якум бо Ливерпул мехоҳам қайд кунам ки немисо ба ҷои якум баромаданд дар ҷадвали холҳои Бундеслига, лекин рақобат наосар шуд. баъди бозии меҳмонӣ бо Ливерпул бозингарони Ковач се бозӣ гузаронданд. аввал ба дастаи Герта ғолиб баромаданд бо ҳисоби 1-0, баъд ғолибият ба Боруссия Мюнхенгладбах бо ҳисоби 5-1. дар бозии охирон бошад Бавария рақибашро бо ҳисоби 6-0 мағлуб сохт. ҳозир маълум аст ки даста дар формаи беҳтарини худ қарор дорад. 12 голи задаашон дар се бозии охир инро тасдиқ мекунад. боз мехоҳам қайд кунам ки немисо дар Лигаи Чемпионҳо 8 бозӣ мешавад ки бой намедиҳанд. дар бозӣ бо Ливерпул дастаро наметавонад ёрдам диҳад Робен ва Толисо аз сабабе ки травма доранд. ҳоло маълум нест ки Коман ва Алаба бозӣ мекунанд. ливерпул бозиҳои худро на он қадар хуб гузаронданд. бозингарони клуб аз якум ҷои ҷадвали холҳо ба дуюм ҷо гузаштанд дар чемпионати Англия. акнун либоссурхон як хол қафо мебошанд аз Манчестер Сити ва ин на он қадар хуб мебошад пеш аз бозии муҳим бо Бавария. нисбат аз рақибаш Ливерпул 4 бозӣ гузарондааст, як бозӣ аз Бавария зиёд. аввалан онҳо ба Манчестер сафар карданд ки бо Юнайтед бозӣ кунанд, аммо бозӣ мусовӣ анҷом ёфт. баъди ин бозӣ бо Уотфорд буд ки 5-0 ғолиб баромаданд ва дерби бо Эвертон ки боз мусовӣ анҷом ёфт. пеш аз бозии ҷавобӣ бо Бавария либоссурхон ғолиби Бернли шуданд бо ҳисоби 4-2. дар бораи Лигаи Чемпионҳо ҳамиқа гуфта метавонам ки Ливерпул дар се бозиҳои гурӯҳӣ мағлуб шуда буд. клуб метавонад дар ин бозӣ Ловренро истифода барад ки ӯ аз травма баромад, лекин Окслед, Чемберлен ва Гомес бошад то ҳол травма доранд. дар бозии якум дар Энфилд дастоҳо мусовӣ бозӣ карданд бо ҳисоби 0-0. бозӣ қариб ки як хел буд. Ливерпул мехост бозиро ба ӯҳдаи худ гирад. Бавария бошад шанси худро интизор буд. моментҳо дар дарвозаи ҳардуи даста буд, лекин немисо қариб буданд ки ба дарвозаи рақиб гол зананд. ин маротиба бошад бозӣ аз як гол вобаста мешавад. агар кадоме гол занад бозӣ ауҷ мегирад. дар ин сезон меҳмонон дар Лигаи Чемпионҳо на он қадар худашонро хуб нишон медиҳанд. Бавария бошад дар майдони худ бозии беҳтарини худро нишон медиҳад ва аз моҳи август то ҳозира як бохт доранд дар майдони худ. букмекери 1xbet меҳисобад ки фаворити ин бозӣ немисҳо мебошанд бо коэффициенти 2.14 ба арзиди 3.45. барои мусовӣ бошад коэффициенти 3.6 медиҳанд. мо мешуморем ки бозӣ шавқовар мегузарад ва аз бозии якум хело фарқ мекунад. прогнози мо дар ин бозӣ ҳардуи дастаҳо гол мезананд ва ин бозӣ ба ғолибияти як даста анҷом меёбад бо коэффициенти 2.48. дӯстон, ба ҳамин видео тамом. фикр дорад дар бораи ин бозӣ дар таги ин видео нависед ва ҳатман дар канал подписатсия кунед ки аз хабарҳои нави футбол хафо намонед. бо шумо буданд Ғайруфо. Хайр.